яке аз силсила мусобиқаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо ин Grand Slam Tbilisi ба ҳисоб меравад. Дар рӯзи охири ин чорабинӣ варзишгари тоҷик Комроншоҳи Устопириён ҳунарнамоӣ карда то ба даври сеюм роҳ ёфт, аммо натиҷаҳо на ба матлаби имрӯзае ки мухлисон умедвор буданд ба даст омаданд. Гузориши навбатӣ дар ин бора. Мусобиқаи Tbilisi Grand Slam-2021 оид ба ҷудо ба анҷом расид. Дар рӯзи сеюми мусобиқа Тоҷикистонро Комроншоҳи Устопириён дар вазни 90 кг муаррифӣ кард. Комроншоҳ, ки дар даври аввал озод буд, рақобатро аз даври дуюм бар муқобили намояндаи Эстония Матиас Кусик оғоз намуд. Дар ин нерусанҷӣ пас аз гузашти 1 дақиқа варзишгари Эстония усулеро анҷом дод ва соҳиби як имтиёзи вазари гашт, аммо дере нагузашта Комроншоҳ бо иҷрои косото гари ҳарифро шикаст дод ва ба даври навбатӣ роҳ ёфт. дар даври сеюм бо варзишгари Исроил Ли Кочман ба татамӣ баромад. Дар вақти асосии ин сабқат ғолиб муайян нагардид. Дар голден скор бошад, Ли Кочман бо дарёфти вазари варзишгари тоҷикро ноком кард. ёдовар мешавем, ки дар рӯзи аввали мусобиқа намояндаи дигари тоҷик Шаҳбоз Саидаброров дар вазни 60 кило сазовори нишони биринҷии мусобиқоти мазкур шуда соҳиби 500 холи олимпӣ гашт. медали тиллоро дар вазни 90 кило варзишгари Шветсия Ниман Маркус соҳиб шуд. зинаи дуюмро варзишгари Италия Николай Мунгай ба даст овард. нишонҳои биринҷӣ аз они варзишгари Муғулистон Гантулга Алтанбак ва Давлат Бобонови узбек гардиданд.